табобат ва шифои оҷилӣ бемориҳои фишорбаландӣ, сутунмуҳра, бемориҳои занона, асаб ва ғайра бидуни дору ва моддаҳои кимиёвӣ бо истифода аз обҳои табиии чашмаҳои шифобахш дар Тоҷикистон имконпазир аст. Гармчашмаи Тандиқул, ки дар ноҳияи Лахш ҷойгир аст, 95 дараҷа гармӣ дошта, хусусиятҳои табиии он барои шифобахшии бемориҳои гуногун собит шудааст. дар мавсими имсола шумораи зиёди шаҳрвандон барои табобати бемориҳои илтиҳоб, гурда, меъда ва рӯда аз ин чашма истифода намуданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. обу ҳавои тоза, чашмаҳои соф ва табиати нотакрори ноҳияи Лахш қалби ҳазорон нафар сайёҳони хориҷиро тасхир кардааст. дар ҳудуди ноҳияи Лахш дар масофаи 25 километр дуртар аз маркази ноҳия мавзеи табобатии Тандиқул ҷойгир аст, ки бо оби шифобахшаш дар ҷумҳурӣ ва берун аз он машҳур аст. гармчашмаи Тандиқул ё худ ҳафзи сӯзон барои бемориҳои ҷигар, пӯст, асаб, тарбод ва дигар касалиҳо давобахш мебошад. дар гармчашма барои табобати бемориҳои зиёд бо усули табиӣ аз оби худҷорӣ тамоми шароиту имконият фароҳам оварда шудааст. тибқи иттилоъ, оби гармчашмаи мазкур барои бемориҳои занона, махсусан безурётӣ, давобахш мебошад. ҳамасола ҷиҳати фароҳам овардани шароити беҳтари табобату истироҳат ба корафтодагон дар гармчашма тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. оби гармчашма аз замин хуруҷ карда 95 дараҷа ҳарорат дорад. мавзеи Тандиқул зебову дилфиреб буда дар макони зебое ҷойгир аст, ки диққати ҳазорҳо сайёҳони хориҷиву дохилиро ба худ ҷалб менамояд. мувофиқи иттилои масъулон, танҳо соли 2019 ба мавзеи табобатии Тандиқул баҳри истифода аз гармчашмаи сӯзон беш аз 1700 нафар ташриф оварданд, ки аз ин шумора 130 нафарашон аз хориҷи кишвар мебошанд. ҳамасола шумораи нафароне, ки ба ин ҷо меоянд, рӯ ба афзоиш дорад. табобат дар гармчашмаи Тандиқул бидуни маводи доруворӣ сурат гирифта, оби табиии он ба бисёр бемориҳо аз ҷумла фишорбаландӣ, узвҳои такягоҳӣ ва ҳаракат, занона, асаб, меъдаю рӯда, узвҳои нафаскашӣ ва ғайра фоиданок мебошад. мавзеи табобатии Тандиқулро меҳмонону сокинон танҳо дар мавсими гармо метавонанд истифода намоянд, чунки гармчашмаи Тандиқул дар байни кӯҳҳои осмонбӯс ҷойгир буда, дар фасли зимистон истифода намудан аз он ғайриимкон аст. бояд гуфт, ки ноҳияи Лахш дорои имкониятҳои зиёди сайёҳӣ, махсусан туризми экологӣ ва кӯҳию варзишӣ мебошад. иқлими хушбоду ҳавои форам, табиати дилфиреб ва манзараҳои зебою дилкаш имконият медиҳад, ки соҳаи сайёҳӣ дар ноҳия рушду тараққӣ дода шавад. нуриддини Қурбон, Баҳриддини Исмоилиддин, Фирӯзи Мусо аз ноҳияи Лахш барои барномаи ахбор.